салом алейкум дӯстони азиз. Субҳи ҳар яке шумо ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорем ки ҳар яке шумо сеҳату саломат ҳастед. биёед анакунун влоги имрӯзаро оғоз мекунем. влоги имрӯзаи ман ҳам бошад аввалан аз тайёр кардани торт оғоз мешавад. хостам ба шумо ҳам камтар аз лаҳзаҳои тайёр кардани тортро нишон диҳам дӯстон. биёед маро ҳамроҳӣ кунед. коршҳоро ана ҳамин тавр тунук мепазем. баъд аз он мо анакнун креми онро тайёр мекунем. барои креми мо сливки, сахарная пудра асосан лозим аст. ба мо 500 грамм асосан ки сливки лозим аст. ман камтар зиёдтар гирифтам, чунки торти ман камтар калонтар аст. аз ҳамин сабаб баъд аз он сахарная пудраро мегирем 60 грамм. анакнун то сафед шуданаш камтар лат мезанем дӯстон. баъд аз он бошад ман ба он загустител ҳамроҳ кардам. ар як пачкаи загустители мо барои 200 грамм сливки дода шудааст. аз ҳамин сабаб ман 2 пачка загустителро дар ин креми худ истифода бурдам. рости гапро занам, загустителаш бениҳоят хуб будааст, сифаташ нағз. ба шумо ҳам тавсия медиҳам. илова кардам, бениҳоят хуб. баъд аз 2 дақиқа чӣ гуне ки шумо дида истодед, креми мо ғафз шуд. бениҳоят дида истод намеафтад аз қошуқча. ман креми рӯзи гузашта мондагӣ буд, камтар заварной крем. ҳамин кремро ҳам ҳамроҳ кардам. анакнун ба дарунаш 100 грамм бояд ҳамроҳ кунӣ пюре, ягон намуди пюре. амин детский пюреҳоро ман истифода бурдам дӯстон. метавонед шумо ҳам истифода баред, ё ки нахоҳед тайёр кунед. ман аминро истифода мебарам. хеле кремашро тайёр кардем барои коржҳо. дар ин қабатҳои коржро крем кардан. коржикҳои мо ҳамин қадар шудан, 9 қабат. анакнун дӯстон биёед ҳамроҳ мечинем. маро ҳамроҳӣ кунед, тамошо кунед.
азиз дар холодильник ба муддати 5-6 соат нигоҳ медорем. ана акнун барои рӯи кремамон ман гирифтам сливочное масло 100 грамм, баъд аз он сахарная пудра чӣ қадаре ки шумо мехоҳед. Дар ин ҷо 50 грамм аст. баъд аз он дар ин ҷо ҳаст аввал сливочное маслоро лат мезанем. ман онро камтарак бошад ҳам дар микроволновка камтар мулоим кардам. вақте ки мулоим мекунӣ кремат нағз мебиёяд. обам не камтарак вай кардам ки мулоим шавад. метавонед шумо дар ҳарорати хона нигоҳ доред, баъд лат занедам мешавад. анам хеле лат мезанем то сафед шуданаш. баъд аз он ба он творожни сыр ҳамроҳ мекунем. ана ҳамон бошад 280 граммро дӯстон ҳамроҳ кардам. инам хеле лат мезанем. бениҳоят креми ғафс барои рӯи крем оро додан бениҳоят хуб аст. ана акнун мо рӯи тортамонро оро медиҳем. маро ҳамроҳӣ кунед. дӯстони азиз, аз сабаби он ки телефонам памяташ пур шудааст, яъне мегӯям хотираш пур шудааст, аз ҳамин сабаб натонистам ҳамашро вай кунам. инам хеле дар рӯш камтар глазур кардам дӯстон. баъд аз он крем истифода бурдам. рӯшро камтаракам хеле оро додам. торти мо ҳам тайёр шуд барои зодрӯзи фарзандам. ана акнун дӯстон баъд аз тортро тайёр кардам мемонам дар холодильник то рӯзи дигар, барои он ки камтар ба худаш кремро гирад, бомаза шавад. ана акнун дӯстон баъд аз ин корҳоро анҷом додан боз мебинем ки чӣ корҳои дигар мондааст барои анҷом доданаш. дӯстон, ман як дар омадам ки фотимаҷони моам иҷа бозӣ дорад. хостам ба шумоам нишон диҳам. ана акнун камтар мехест бисёри вақтам. ҳозир ана худаш ҳаракат карда истодааст ки раҳ гардад. мувозинати худро санҷида истодааст. дасташро сар медиҳад аз кроват. баъд нигоҳ мекунад ки метавонад истода наметавонад истода. ҳамин гуна меафтад, хеле мехезад, меафтад. хеле хостам ҳамин лаҳзаам ба шумо нишон диҳам. Фатима. на дӯстони азиз, хонаро камтар оро додам бо пуфакҳо. дӯстони азиз, пуфакҳоро бисёр бениҳоят вақташда харида будам. барои зодрӯз фарзандо гирифтиян истифода бурдиян. ана амуқа падарк мондааст. барои оро додани хона хайнам насиб намин мошинчаро харидем барои зодрӯзи фарзандам. фикр мекунам ки дӯстдори ҳамин мошинча аст. мультфилм агар донен агар кати Лёва грузовичок мегӯям ха дӯст медорад. аз ҳамин сабаб ин мошинчаро харидем. фикр мекунам ки писандаш меояд. ҳам хеле камтарак хонаро оро додам. ана акнун дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги худамонро ба охир мерасонем. ба ҳар яке шумо хонаи обод, тани сиҳат, фарзандони солеҳро таманно дорам дӯстон. влогҳои маро то охир тамошо кунед, дастгирӣ кунед дӯстон. аз ҳамаи шумо миннатдорам. қисми дуюми зодрӯзи фарзанди манро интизор шавед. хайр дӯстон, то влогҳои оянда.